салом дӯстон, баъд аз чанд рӯзи оромӣ мо шоҳиди трансферҳои расмӣ шудем ки ҳамааш бо навиштаи here we go аз ҷониби инсайдери рақами 1 Фабрицио Романо тасдиқи худро ёфтаанд. Барои мисол Жорди Алба расман ба дастаи Интер Майами гузашт ва акнун се дӯстони беҳтарини барсагӣ Месси, Бускетс ва Алба дар он тарафи уқёнус мухлисони худро хурсанд мекунанд. Тарбиятгирандаи Барса аммо писари гуреза Хави Симонс бозингари Лейпциг шуд. ПСЖ ӯро то соли 2024 ба немисҳо аренда дод. Арабҳо моил кардани ситораҳои футболро идома медиҳанд. Алекс Телес ҳамдастаи Криштиано Роналдо шуд. Дастаи Ал Наср ҳамчунин аз Ланса Секо Фафанаро харид. Якбора 4 трансфери расмӣ дар рӯзи гузашта ба қайд гирифта шуд ва чӣ гуна гузаришҳо дар роҳ аст, мо пешакӣ хабар медиҳем. Лайки қиматбоҳои худро гузоред ва то охир моро ҳамроҳӣ кунед. Дӯстон, тамошои бозиҳои рафиқонаи футболиро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. ҳар мусоҳибаи Роналду ба бомба табдил меёбад. Дар ҳар яке аз онҳо Рон суханҳоеро мегӯяд ки ба саҳифаҳои аввали ҳамаи расонаҳо роҳ меёбад. Айни замон боз ҳамаи суханҳои гуфтаи Роналду дар як мусоҳибаи охиринаш ба саҳифаҳои аввали тамоми расонаҳои ҷаҳонӣ роҳ ёфт. Бо назардошти он ки ин мусоҳиба пас аз маросими пешвози Лео Месси дар Интер Майами буд, он даҳчанд машҳур шуд. Мисол: сатҳи Лигаи Арабистони Саудӣ аз MLS хеле баланд аст. Пас аз як сол боз чандин ситораҳои дигари тобони футбол ба Арабистон хоҳад омад. Пас аз чанд моҳ сатҳи Лигаи Арабистони Саудӣ аз чемпионатҳои мисли Туркия ва Нидерландия пеш мегузарад. Ростӣ гап намедонам ба ин суханҳо чӣ гуна муносибат бояд кард. Бале, Роналдо дуруст мегӯяд ки ситораҳо боз ба Арабистон мераванд, аммо на ба хотири оне ки худи Криштиано рафт. Он ҷо гап сари пул аст. Ҳама барои кор кардани пули калон ба ин чемпионат мераванд. Роналдо бошад дам ба дам мегӯяд ки ҳама аз пушти ман омада истодаанд. Баъдан дар бораи аз Лигаи Туркия ва Нидерландия гузаштани чемпионати Арабистони Саудӣ ба гумон аст ки дар солҳои наздик рух диҳад, чӣ ки моҳҳои наздик. Ҳатто ба тарафи Бензима ҳам чанд сухан равон шуданд. Нигор аз Роналдо пурсон шуд ки шумо бо Бензима во мехӯред? Ӯ дар ҷавоб чунин гуфт: не, ман бо Бензима вохӯрӣ надорам ва ба назди ӯ рафтанӣ нестам. Ман ба пеши Нуну Санту, қаҳрамони мавосими гузаштаи Арабистон меравам. Дар баробари ин Криштиано ҳамаи лигаҳои аврупоиро пас зад. Ман ба ягон дастаи аврупоӣ бар намегардам. Сатҳи футболи Аврупо назар ба солҳои пеш хеле паст рафтааст. Ягона лигаи пурқуввати Аврупо ин Премер-лигаи Англия бошад. Серия А дар дами марг буд. Вақте ки ман ба Ювентус рафтам, диққат ба ин чемпионат зиёд гардид, чунки дар ҳар ҷое ки Криштиано бошад, дар он ҷо ҳамеша таваҷҷӯҳ аст, ишора кард ҳамлагари португалӣ. иқрор шуда он лозим аст ки ҷамъ кардани ситораҳои тобони солхӯрда маънои онро надорад ки лига аз ҳама пеш мегузарад. Замони Хитой ҳам ҳамаи ситораҳои тобони Аврупоро ба чемпионати худ бурд, аммо лигаи чинӣ пеш нарафт. Акнун онҳо роҳи дигари пешрафтро интихоб кардаанд. Хулоси гап, омадани ситораҳои зиёд нишондоди қавӣ шудани даста ва чемпионатро надорад. Роналдо, ором шав. Расмус Хойлунд бо эҳтимоли ғолиб карьераи худро дар дастаи Манчестер Юнайтед идома хоҳад дод. Бозингари ҷавон дар мавосими гузаштаи футбол худро хеле олӣ нишон дод ва ба ҳамагон собит кард ки метавонад дар дастаҳои бузург ҳунарнамоӣ кунад. Ӯ мавосими Супер-18-ро дар дастаи Аталанта паси сар кард. Номзади асосии ӯ маъз Манчестер Юнайтед ба ҳисоб мерафт. Ҳарчанд дастаҳои дигари Аврупо ҳам ба ин футболбоз диққати ҷиддӣ равон карда буданд, аз ҳама фаъол дар масъалаи ҷалби ин бозингар маъз манчестериҳо буданд. Худи Расмус Хойлунд ҳам аз овони кӯдакиаш орзуи бозӣ кардан дар дастаи шаҳри Манчестерро доштааст. Ӯ аз хурдсолиаш мухлиси ашадии девҳои сурхи шаҳри Манчестер будааст. Манкуниянҳо барои ҷалби ин футболбоз ба Аталанта чанд миллион ва 3 футболбози худро пешниҳод карданд. Ва аммо пас аз андешаи на он қадар тӯлонӣ, бергамиҳо аз 3 футболбози пешниҳодкардаи МЮ даст кашиданд. Онҳо танҳо мехоҳанд пулро ба даст оранд. Гап сари 65-70 миллион меравад. طبق خبرها اریک تن هاگ شخصا میخواد با این فوتبالباز کار کند. با تشبوس به واسطه سرمربی دسته امیو رو برای تیم برای عملی ساختن این ترانسفرها کوشش‌های زیاد به خرج داده شدند. فابریزیو رومانو حالا که خبر داد که مسئله گزارش این فوتبالباز با دسته کشور انگلیس حل شده است. جانب‌ها با موافقه رسیدن و روزهای نزدیک خیالند از معاینه طبی در امیو میگذرد. پس از این تنها آماده کردن حجت‌ها باقی میماند و خلاص. ژائو فلیکس орзу доштааст ки дар Барселона бозӣ кунад. Ӯ дар як мусоҳиба чунин ишора кардааст:
ман ҳамеша орзу доштам ки дар Барселона ҳунарнамоӣ кунам. Интихоби якум барои ман ҳамеша Барса буд ва боқӣ мемонад. Агар ягон вақт Барселона маро ба сафи худ ҷалб кунад, ин орзуи ман амалӣ мешавад. Акнун ба ин суханҳо аз зовияҳои дигар назар бояд кард. Якумаш он ки худи Барселона ҳам дар чанд равзанаи трансферӣ талоши ҷалб кардани Феликсро карда буд, аммо сабаби нарафтанаш ба Каталония пул надоштани Барса буд. Барселона кӯшиш кард то футболбози португалиро ба аренда гирад, аммо ин нақшаам амалӣ нагардид. Акнун каталониҳо метавонанд кӯшиши навбатӣ кунанд. Дуввум барои футболбози Атлетико чунин суханҳо намезебанд. Агар Феликс бозингари дастаи шаҳри Мадрид намешуд, ин гапҳоро ба ӯ мебахшиданд, аммо аз нигоҳи муносибат ба дастаи кунунии худ Феликс беэҳтиромии бузург кард. ӯ нимаи дуюми мавсими гузаштаро дар Челси гузаронида дар 16 бозӣ 4 гол зад, аммо дар Лондон Жоа танҳо дар аренда буд. Сеюмин шояд нақшаи Феликс ва агенти ӯ ҳамин бошад. Онҳо бо ин рӯ мехоҳанд Феликсро аз Атлетико берун кунанд. Баъди чунин суханҳо Атлетико бояд ин бозингарро ба дастаи дигар фурӯшад, аммо арзон фурӯхта намешавад. Пьер-Эмерик Абамеянг карьераи худро дар дастаи Марсели кишвари Фаронса идома медиҳад. Ҷонибҳо аллакай ба мувофиқа расиданд ва рӯзҳои наздик аз гузариши ин бозингар хабари расмӣ нашр карда мешавад. Худи футболбоз розигии худро барои гузариш ба дастаи Марсел додааст. Айни замон гуфтугӯ байни Челси ва дастаи кишвари Фаронса ҷараён дорад. Интизор меравад ки масъалаи трансфери футболбози габонӣ хеле зуд ҳал мешавад, чун Челси ҳам барои фурӯши ин бозингар омода аст. Ягона мушкилӣ дар ин гузариш маоши баланди футболбози хатти ҳамла мебошад. ӯ дар Челси дар як ҳафта 160 000 фунт стерлинг кор мекард. Марсел чунин маоши баланд дода наметавонад. гуфта мешавад ки ин масъала ҳам ҳалли худро ба зудӣ пайдо мекунад. самробии дастаи Марселино шахсан ҷараёни ин трансферро назорат мекунад. ӯ ҳатман мехоҳад футболбози габониро ба сафи даста ҷалб созад. Марсел зери роҳбарии ӯ бо тактикаи 4-4-2 бозӣ мекунад. Абамеянг ба пиндошти Марселино беҳтарин вариант барои ин тактика хоҳад буд. Алексис Санчес ва Абамеянгро дар хатти ҳамлаи Марсел дидан хеле аҷиб аст. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.